осорхонаи миллии Тоҷикистон ба муносибати Рӯзи ҷаҳонии осорхонаҳо эълон кард, ки фаъолияти бостоншиносии худро бо пешниҳоди ҳафриёти зинда ба тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ пешкаш мекунад. баҳри боз ҳам беҳтар хубтар муаррифӣ намудани ин бахши фаъолияти осорхонаи миллии Тоҷикистон дар чорабини шаби дар осорхона роҳбарияти осорхонаи миллӣ тасмим гирифтанд, то фаъолияти бостоншиносии осорхонаи миллии Тоҷикистон ба тариқи зинда инъикос карда шаванд, то тамошобинони дохилӣ ва хориҷӣ дарк намоянд, ки осорхонаи миллии Тоҷикистон дар баробар як маркази фарҳангӣ буданд, ҳамчун як муассисаи илмӣ ва таҳқиқотӣ мебошад. ду толори нав тахти сангин ва аҳди сосониён низ дар Рӯзи ҷаҳонии осорхонаҳо барои нахустин бор дар маърази диди мардум қарор мегиранд. Фаридун Кенҷаев, масъули ин осорхона, мегӯяд, дар як соли ахир ҳудуди 10 000 сайёҳи хориҷӣ аз ин муассиса дидан карданд. Ин рақам ҳоло дар ҳоли афзоиш аст. яке аз мусофирон Светлана аз Русия аст. ӯ алоқаи шадиде ба таърихи кишварҳои Осиёи Марказӣ дорад. Светлана мехоҳад дар бораи таърихи Тоҷикистон иттилои бештар бигирад. дар ҳар кишвар ба осорхона меравам. имрӯз ҳам ба Душанбе ба ин ҷо омадам, зеро мехоҳам таърихи ин кишварро бидонам. агарчи ин осорхона 10 сол аст боз шуда, вале бархе аз сокинони Тоҷикистон ҳанӯз аз он боздид накардаанд. ҳоло мехоҳам бори нахуст ба ин осорхона ташриф оварам, сипас ба осорхонаи этнографӣ меравам. дар гузашта ба бинои осорхонаи пешин мерафтам, вале ба ин бинои нав бори нахуст меоям. масъулони осорхона ҳамчунин эълон карданд, ки ба зудӣ тамошои толорҳои ин осорхона дар шакли 3D имконпазир мешавад. 2 сол қабл ин осорхона сайрҳои маҷозии намоишгоҳҳои худро роҳандозӣ карда буд.